салом азизон, умедворам рӯзи шанбе ва якшанберо хубу хуш пуштсар карда бошед ва ҳафтаи нави корро бо нерӯи тоза оғоз кардед ва бовар дорам ки аксарияти шумо тӯли ин се рӯз зери таъсири мулоқоти ду раҳбари кишвар аз Ӯзбекистон ва Тоҷикистон будед ки ин сафари таърихӣ дошт Мирзиёев ба Тоҷикистон ва дар пай он 27 сӯзишномаи ҳамкорӣ ба имзо расид ки яке аз онҳо марбут ба лағви виза то 30 рӯз миёни ду кишвар буд. Вале танҳо имрӯз маълум шуд ки баъзе аз нуқтаҳои дигар дорад ин сӯзишнома ки дар барнома барои шумо мо маълумот хоҳем дод. имрӯз дар Тоҷикистон рӯзи матбуотро таҷлил мекунанд, вале саволи матраҳ ин аст ки дар кадом шароите ин рӯз ҷашн гирифта мешавад. Чун мегӯянд озодии баён нест, рӯзноманигорон ватанро тарк мекунанд, вале зоҳиран вазъи рӯзноманигорони бахши форсии BBC аз вазъи хабарнигорони тоҷик бадтар аст, чунки ахиран ин ширкат ба Созмони Милали Муттаҳид муроҷиат кардааст ва гуфтааст ки хабарнигорони бахши форсӣ дар Эрон таҳти фишор қарор доранд, онҳоро ба онҷо иҷозат наметиҳанд ворид шаванд, пайвандони онҳоро азият медиҳанд. чуну чарои инро шумо метавонед дар барномаи имрӯзи мо бифаҳмед. Ва як зани афғон ки 3 соли пеш шавҳараш аз сӯи Толибон кушта шуд, акнун тасмим гирифт ки интиқоми шавҳарашро аз душманон бигирад. Бо кадомро мунтазир бошед. Ҳамаки баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ барои шумо муфассал маълумот хоҳем дод. фаромӯш накунед, мо шуморо дар Озодӣ видео ютуб мунтазирем.